салом ба ҳама, боз як телеграм-бот барои пулкоркунӣ ссилка барои телеграм-бот дар поёни видео мешавад. ва мо дар ости тангадаеро экран зер мекунем ва мо танга кор мекунем. Тангаро мешунад баъдтар ба пули ҳақиқӣ метавонем алиш кунем. Вақте ки мо инҷа кор кардесем, инҷа энергиямон кам мешавад, камтар местем, бо энергиямон пур шидан мегирад, метавонем бо дашти бозиро давом дода гирем. ва инҷа лига дора, ҳозир ман лигаи бронздаям. Вақте мо агар бозӣ кардем, лигамон зиёд мешавад. Инҷа 179, агар 5000 шид, якум лигаро мегзарем ва дуюм лигада бозӣ мекунем. Инҷа дуюм лига дора, сеюм, чорум ҳамхи рафтагӣ ва неми ай ҳама охирон лигашай. Рефа интихоб мекунем. Дар инҷа реферални ссилка дора. Реферални ссилкаро копировать мекунем. Копиро интихоб мекунем. Ссилка копировать мешавад. Ссилкаро дӯстонмон раҳоӣ мекунем. Бо дополнительни пул кор мекунем. ва ҳоли баъдтар дар бораи чанд қадар пул кор кардан барои реферал дар давоми видео гап мезанем. Тестка интихоб мекунем ва дар инҷа социални сет дора. Join all социалай интихоб мекунем ва инҷа социални сеташон телеграмай, твиттерай ва вебсайт доранд. Ина телеграмшон мекушем. Дар инҷа дар бораи ҳамаи барнома, хабарҳои наве ки мешавад дар инҷа мепартоям, метавонед дар инҷа бихонед. Connect Solana Wallet-а интихоб мекунем ва ин кашлоки ҳамаи барномаҳай мо бояд ки ҳамин кашлока дошта бошем. Кашлока добавид мекунем ва инҷа болошда навистагиа ки шумо бояд кашлоки Solana дошта бошед ва поёнаш да бошад ссилкашай. Ҳамин ссилкада медуред, регистратсия мекунед ва Go-ро интихоб мекунед. Ҳамин кашлоктонро добавид мекунед. Чека интихоб мекунед. Проверка кишид шумо кашлоктон добавид кардагиа 100 000 танга кор мекунад. Лигаро интихоб мекунем ва мо ҳозир лигаи якумдаем, лигаи бронздаем 1000 танга кор кардем. Вақте ки шумо ҳар як лигаро мегзаред, танга кор мекунед ва ина лигаи дуюмаш бошад 5000 танга кор мекунед. ва Claim-а интихоб мекунем. Танга дар баланси мо мегзарад. Инҷа поёнда дигар лигаҳоро нишон дадагиа. Ҳамаи ҳамин лигаҳоро ки гузаштем, бо ҳамин танга кор кардан мегирем дополнительно. Реф тестка интихоб мекунем. Дар инҷа бошад реферални ссилкаро нишон дадагиа ки барои як реферал, як касе ки ба ссилкаи шумо регистратсия мекунад, 10500 танга кор мекунад ва агар се кас регистратсия кардагӣ бошад, 50000 танга шумо кор мекунед. ва чанд қадаре ки шумо бисёртар ба ссилкаи шумо регистратсия кардагӣ бошанд, ҳамон қадар бисёртар танга кор мекунед. Бустерро интихоб мекунем. Ба воситаи бустеро мо метавонем коркунimро осон кунем. Инҷа бустери якум 200 тангай, бустери дуюмам бошад 200 тангай ва раундо дора. Раундошон зиёд шид, бо қиматтар мешаванд ва бустери сеюм бошад 2000 тангай ва ҳама бустери ба қувваташ бустери табботай ки 200 000 тангай. Ҳамин бустери агар шумо бихаред, худаш ба таври автоматӣ кор кардан мегирад. ва ин ҳозир ман бустери якумам мехарам. инҷа 200 тангай Get It-а интихоб мекунем. Бустерам мехарам ва левел 2 шид, яъне раунди дуда гузаштем даҳумин. ва дуюм раунд шуда бо 500 танга шид. Дар инҷа бошад бозингарҳоро нишон дадагиа ки чанд қадар бозингар регистратсия кардагиа ва чанд қадари дигараш онлайн ҳозир бозӣ кардесанд. Ҳама поёнаш онлайн ки ҳозир бозӣ кардесанд, ҳаминша нишон. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.